О, салом алейкум. Шози назар папчикон дар дарани вақт наи. Хеле лайкора бизан, лайко мепула кардам. Ҳаракат кун се бачо бидоран фақат мо айчи омадам ай Душанбе мо на вақт на расиде. Ина бачои вақт надидӣ. Ина вақт. Навиштагия бидоран фақат лайкора. Вақт ба пеш. Вақт ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Вақт. Лайкора биҷиқем. Папча сакина лайкора бизанем. Баъд вақт меҳмон дорид ка? О, бачои вақт зури бадан. Ана бо гиҷо бирем комментария. Бо гиҷо бирем бачо. Гиҷои бифаран ҷара мерам видео мекунам, бо мепартоем видео. Видеора исусу поделиться мекунем, бародарои азиз, гиҷои маъқултона комментарияда менависем. Гиҷоиш ки бисёр гирифт, чуҷ ҳамуҷа мешава. Шамол вори чуҷ да ҳамуҷа мешава. Шамол вори ҳамуҷа мешава, ака чуҷ. Барои вақт чӣ гуфтани? Вақт диди чӣ хел фасоная, ака чуҷ. Раҳора нигоҳ ҳама. Вақт чӣ гуфтани, ака чуҷ? Бачаи вақт зинда бошед, ҳама дар респект. Бачаи қиған респект. Бизан лайкора бизане, фамош накунه накардам. Бале, ҳамаи сусу видеоро поделиться мекунем, менависем комментарияда геҷоеш ки бисёр гирифт, ана комментария бисёр шуд, ана ҳамуҷа мерава бо акай чуҷ. Ҷой бифаре ранҷа дамера видео мекунه, лайкора бизане, лайко мепула кардам. Ҳаракат кунед. Лайко бепула, акай чуҷ. Бепула, бизане. Пула намехӯра. Зинда бошен ҳама каса ба пеш. Зинда бошен ҳама ба пеш. Ҳама дар респект, бачаи кулот Тоҷикистон респект.